Салом алейкум духтаро. Ина борои ирӯзаро гирифтем. Нимша вай буд қабодиён буд, закази қабодиён буд. Ростаки роиш кардам ам такси қабодиёнда. Не мондагиё шаид духтаро нишон метим амаша. Инаи духтаро барои болои стиралка ҳай. Инаи неми. Инаиш барои кухня, барои посуда шустанда болош мемонӣ. Посуда шустагира. Ба инаи барои стиралка ҳай, чихоли стиралкан ино дувои киртаҳан. Киртаҳан ино ваян памперсои одноразовия, многоразовия. Ино сачоқан комплект, баняво, лицевой, турецкий. Анаёрам пиҷамаҳан. Пиҷамаҳай. Инаиҷа открывалка ҳай. Инаи губка барои бади саршӯи танара мешаки. Анаи турай. Турай барои дани треза. Инаи барои кӯдакон детски. Ваяи хеле вишилка борем 48 килогаш. Анаи барои баня ҳай. Дар баня да мемонӣ. Ова мекашаи. Размериш калони хушрӯай. Анаиё барои вай. Барои таги каш киртатар нашудан. Анаиё. Анаи барои унитаза. Ё барои унитаз. Не духтаро. Чизе заказ карданен да WhatsApp номерома мемонам да поёни видео да WhatsApp нависен. Группа дорум да группа да бавид мекунатона. Ворора қати нархошон ам группам да мепартон.